ассалому алайкум дӯстони азиз, апао хӯракҳои ширини ман. Ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки сиҳату саломат ҳастед. имрӯза видеои худмонро сар мекунем аз тайёр кардани як намуди хӯриши бениҳоят зебо, ҳам болаззат ва як хӯриши кам расходаи духтаро. Чӣ хеле ки шумо дидестед, мо 3 дона сабзӣ дорем, обҷӯшон, картошкаам 3 дона ҳай обҷӯшон кардагем мирам. Тухмам обҷӯшон кардагем, дар инҷа 6 дона тухм дорем. Лаблабу майда-майдаҳак буд, инҷа 6-7 та ҳай. Агар калон бошад 3 дона ба мо бас аст. Дар инҷа ки майда-майдаҳаки бадан ман барои ҳамин зиёд гирифтагим. Баъд як чанд дона сосиска дорем. Дар ҷои сосиска медонем ки мирғ истифода кунед, гӯшти гов истифода кунед, фарқ надорад, хоҳиши худтонро нигоҳ кунед. Хай бачаҳои ман ки хай сосискаро дӯст медоранд, барои ҳамин хай ман сосиска катӣ кардам. Ҳамаи ҳамин маҳсулотое ки шумо дар рӯи экран дидестед, дар аввали видео бо номашонро нависта монду, метавонед скриншот кунед. Ҳамаша тайёрка мегзаронем. Баъдан қабат ба қабат монда майонез мекунем. болои картошкада ҳама вақт намак камтарак мекунем, чунки картошка бенамак хиёл мекунам ки бемаззатар мешавад. аз ҳамун ҷиҳат болои картошкада намак мекунем, дигарошда намак намекунем. ман ба фикрам ки ҳамин вақти намак кунида видеом киштагӣ будагӣ, намак кардана нишон додагӣ нестам. шумо ҳатман намак кунед. салатни лист дар кор мешавад, майонез дар кор мешавад. дар рафти видео шумо мебинед. дӯстони азиз, дар инҷа мехоҳам ки шуморо қадри хоҳарак мо шинос кунам. хоҳараки мо дар компанияи Эрсак кор мекунанд ва тасмим гирифтанд ки занҳои хонашина нозикиҳои корро омӯзонанд. компанияи Эрсак маҳсулотҳои беҳтарин дорад барои ҳомиладоршавӣ, барои пӯст, барои мӯи сар, барои тамоми узвҳои ҳамин инсон табобатӣ маҳсулотҳо доштанд. баъд духиё доранд, бисёр маҳсулотҳо доранд дар оҷа. ҳамин чизҳои фоидабахшаш бисёртар буда. барои ҳамин барои фарзанддор шудан ина нигоҳ кунед духтаро, барои пӯсти рӯра хушрӯ кардан, хулоса ки барои ҳамин занҳои мо маҳсулотҳои беҳтарин дошта. метавонед шумоам регистратсия шавед, маҳсулотҳои беҳтарин дастрас кунед, нигоҳ кунед, барои варикозам дошта. маҳсулотҳои беҳтарин дастрас кунед барои худтона. агар кор кардан хоҳед, кор мекунед. кор кардан нахоҳед, агар ай компанияи Эрсак ба нархҳои арзонтар ауе ки ай дасти дигарон мегиред, маҳсулот дастрас карда саломатии худтонро нигоҳ мекунед. хоҳараки мо дар нависед, ҳатман шумо дар ҷавоб метиҳанд нозикии корра ва чӣ хел маҳсулотҳоро дастафка кардан дар кор ва чӣ хел заказ кардан дар кор, ҳамаи ёра ин хоҳараки мо дар шумо мефаҳмонанд. барои ҳамин номероро дар рӯи экран мондум. дӯстони азиз, метавонед ки занг занед. духтаракон, ногуфта намонам ки компанияи Эрсак, компанияи Туркия, баъд дар Тоҷикистон официал шуда шудагӣ. хоҳараки мо дар нависед, бо нақстар шумо дар маълумот метиҳанд. дар инҷа бошад, давом метиҳем кори худмона. чӣ хеле ки дидестед, ҳамаи ҳамин маҳсулотҳое ки обҷӯшон кардагем, ғайри сосиска, ҳамаи ҳаминро ай тайёрка мегзаронем. баъд қабат ба қабат монда майонез мекунем. дар инҷа мехоҳам ки миннатдории худмон ба якояки шумо бирасонам. барои дастгириҳо, барои лайк, комментария, подписатсия, барои ҳамаи шумо зиёд миннатдорам. шумо яке аз дӯстои беҳтарини маен. ҳамаи шуморо ман барои Аллоҳ дӯст медорам. бовар кунед, ҳам қадар омӯхта шудагим қадди шумо ки нигоҳ кунед чӣ хел тез видео мондестам барои шумо. комментариҳои шумо як рӯз намебинам, агар тез ёд мекунам, бовар кунед. барои ҳамин мегӯям тез видео монам, ки тез шумо комментария нависед, ман хонда гирам. комментариҳои шуморо мехонам, бовар кунед, хурсанд мешам. фикр мекунам ки хеле ай наздик кати шумо шиносам.
шумо мешиносум апа ва хоҳаромен. Хел ҳар рӯз комментария мебиёй, ахай шукри худо медарум, агар аҳамият дода бошен тез ҷавоб метиҳум. дар ин ҷо чӣ хеле шумо дидестен духтаро, ҳамон маҳсулотое ки дорем, аввал картошкаро мондем, камтар намак кардум, баъди намак майонез кардум, баъди майонез бошад, баъд сосискаро мондум, баъди сосиска бо майонез кардам, баъд лаблабу мондум, баъди лаблабуам чӣ хеле дидестен майонез кардам, бози бошад сабзиро мондум, боз майонез мекунем, ҳар як қабаташда камак майонез мекунем. Агар ки хай майонеза бисёртар бихоҳед, агар бисёртар кунед. ман ба фикрам ки инҷа камтарак кардестам. шумо агар зиёд хоҳед, бо зиёдтар бикунед, бо бамаззатар мешавад. ана ку дар инҷа тухм мемонем болошда, ай ҳама боло тухм мемонем. ина чӣ хеле ки дидестен, ҳамаша дар навор нишон додагиам. ҳамин якташа тарзи ҳамин карданша нишон додагиам. дар инҷо чандта кардагиам ман духтаро. Ҳамин таваққе ки дидестен, ҳамин таваққа пур кардагиам ман. ина нигоҳ кунед, дар инҷа чандта кардам, баъд як дона зардии тухма гирифтум, ҳам хеле болошда зардии тухма гузарондум, хушрӯ шид, бо ранги хеле ягон украшение кардагӣ боришидак. дар инҷа бошад ҳам хеле салатни листоро мепечонам, дар байни ҳамон салат мо мемонам, беҳад хушрӯ мешавад. ина ранги чӣ борӣ мешавад, ранги гул борӣ мешавад. ҳамқа хушрӯ шид. ина духтаро нигоҳ кунед. барои сархонда монданам чиам варианти беҳтаринае духтаро. нигоҳ кунед чӣ хеле хушрӯвака. ва ина дар инҷа бошад, инами ранги ҳамон карда мирамо. иша дуроза кардам духтаро. ҳатман тайёр кунед, не ки маззашам беҳад бамазза буд. маъқул мешавад шумодаям. ман чизе ки ҳамн беҳтаринае духтаро дар шумо нишон метиҳам. чизе ки ӯ нағз набошад, чизе ки бимада маъқул нашавад, агар ман ҳамон видеоро намемонам барои шумо. барои ҳамин чизеро ки тавсия метиҳам ки бикунед. ӯ чиза ман аввал худам мечашам, мебинам, хушрӯгиша ё ки намедонам маззаша мада маъқул шид, агар ба ман ӯ видеое кардаги ман дар ютуб мемонам. агар ки ӯ маъқул нашид худамда, ман намемонам дар ютуб. барои ҳамин ба дили пур метавонед ки ай рецептам тайёр кунед. دوستانی بهترین من، در همین جای ویدیو ما آهسته آهسته به انجام میرسد. امیدوارم که خورشی تیار کرده ما به شما معقول شده. در کامنتار نویسین خورشی ما چه خیلی اومده، معقول شد یا اینکه نه. با شما میخوام که در کامنتار بنویسین. کسی که تو این دم همراه ما بود، هزار رحمتی کلام. خیر دوستان، تا ویدیوهای آینده، خداوند نگهبان همه ما.